салом шунавандагони азиз, имрӯз 9 июли 2020 сол ва тафсили ин соатаи хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. хабарҳои ин соатаро аз тоҷикистон шурӯъ мекунем. дар 6 моҳи охир дар вилояти Суғд 260 ҳолати фавқулода ба қайд гирифта шудааст, ки дар натиҷа 64 нафар ҷони худро аз даст доданд. офатҳои табиӣ ва офатҳои технологӣ дар 6 моҳи аввали соли равон ба иқтисодиёти вилоят 42 миллиону 986 ҳазору 544 сомонӣ зарари моддӣ расонидаанд. ва ин ҳам дар ҳолест, ки дар ҳамин давраи соли 2019 дар вилоят 322 ҳолати фавқулодаи мухталиф рух додааст, ки дар натиҷа 82 нафар ҷони худро аз даст доданд. дар ин бора полковник додиён Баҳром Одина, сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд хабар дод. дар ҷаласа дар бораи натиҷаҳои фаъолияти 6 моҳаи раёсат гуфта шуд, ки дар 6 моҳи аввали соли 2019 ҳолатҳои фавқулода ба иқтисодиёти вилоят 12 миллиону 703 ҳазору 773 сомонӣ зарар расонидаанд. ва инчунин илова карда шуд, ки дар нимсолаи аввали соли 2020 дар минтақа 4 офати табиӣ ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 4 адад камтар аст. аз ҷумла 9 апрели соли 2020 дар натиҷаи боридани барфи шадид ва сардии ҳаво соҳаи кишоварзии шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Истарафшан, Исфара, Ашт ва Кӯҳистони Масчо 32 миллиону 788 ҳазору 400 сомонӣ зарар дидаанд. 343 гектар майдони картошка, 13 796 гектар боғ ва майдони ангур ва як қисми хурди майдони сабзавот низ зиён дидаанд. рӯзи 29 апрел дар ноҳияи Масчо бошад, борони сахт ва сел ҷони як нафарро бурд. инчунин ин офати табиӣ ба иқтисодиёт 8 миллиону 490 ҳазору 574 сомонӣ зиён расонид. зикр гардидааст, ки аз маблағи зарари умумӣ 38 миллиону 787 ҳазору 300 сомонӣ он ба соҳаи кишоварзии вилоят рос меояд. бахши сайёҳӣ хадамоти хидматрасонии электронии tutu.ru дар сомона ва шабакаҳои иҷтимоии худ пурсиш гузаронидааст, то ки истифодабарандагон кадом самтро барои бехатар истифода кардан дар соҳаи сайёҳӣ интихоб мекунанд. аксарияти пурсидашудагон хонаҳои дар деҳотбударо макони беҳтарини сайёҳиву истироҳатӣ ва эми нигоҳ доштан аз пандемияи коронавирус интихоб кардаанд. ба ин раванд 53% корбарон овоз доданд. 13% дигари корбарон қайд карданд, ки ба истироҳати саривақтӣ ниёз доранд ва мехоҳанд ба соҳили дарё раванд. тахминан гурӯҳҳои баробари пурсидашудагон истироҳатгоҳҳои қаламрави Краснодар ва кишварҳои аврупоиро ҳамчун макони фароғат интихоб намуданд, аммо танҳо 2% пурсидашудагон ба кишварҳои осиёи марказӣ овоз доданд. хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. намояндагони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Ӯзбекистон ташкили фонди минтақавии сармоягузориро муҳокима карданд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати сармоягузорӣ ва тиҷорати хориҷии Ӯзбекистон ин масъала дар мулоқоти муовини сарвазир, вазири сармоягузорӣ ва тиҷорати хориҷии Ӯзбекистон Сардор Умурзоқов ва директори иҷроияи корпоратсияи байналмилалии молиявии рушди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Адам Бойер муҳокима карда шуд. дар вохӯрӣ инчунин намояндаи махсуси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба сулҳ дар Афғонистон Залмай Халилзод низ иштирок дошт. ҷонибҳо ташкили фонди махсуси сармоягузориро бо иштирокии Иёлоти Муттаҳида, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва Туркманистон мавриди баррасӣ қарор доданд. инчунин пешниҳод карда шуд, ки Афғонистон, Покистон ва Ҳиндустон низ ба ин раванд ҷалб карда шаванд. ҷонибҳо майли мутақобилаи сулҳусубот ва кӯшишҳои барқарорсозии иқтисодии Афғонистонро тавассути тавсеяи робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, нақлиётӣ ва энергетикӣ байни Афғонистон ва Осиёи марказӣ бори дигар тасдиқ карданд. гуфта мешавад дар изҳорот. нақшаи мазкур ба татбиқи лоиҳаҳои мухталифи инфраструктурӣ дар Осиёи марказӣ нигаронида шудааст, ки суботи дарозмуддати иқтисодӣ, амнияти ӯзуқаворӣ ва экологияи минтақаро таъмин мекунад.
рӯзҳои наздик 25 нозирони мустақили хориҷӣ дар бонкҳои давлатии ӯзбекистон ба кор оғоз мекунанд. Дар ин бора вазири молия Тимур Ишметов дар мусоҳиба бо шабакаи телевизионии Ӯзбекистон 24 хабар додааст. ба гуфтаи вазири молияи ҷумҳурии Ӯзбекистон, ин қарор барои тақвияти назорат аз болои фаъолияти бонкҳо кӯмак хоҳад кард. ҳар як гуна сиёсати бонкӣ ва тамоми амалиёти молиявӣ аз ҷониби шӯро тасдиқ карда мешавад. 14 директорони мустақили хориҷӣ аллакай барои иштирок дар шӯрои нозирони бонкҳои давлатӣ ҷалб карда шудаанд. музокирот бо 11 мутахассис идома дорад. то охири сол ҳиссаи коршиносони мустақили хориҷӣ дар шӯрои нозирони бонкҳои давлатӣ то 30% афзоиш хоҳад ёфт. тавре ки Forbes.uz қаблан навишта буд, Шавкат Мирзиёев 6 июли соли ҷорӣ дар бораи стратегияи ислоҳоти низоми бонкӣ барои солҳои 2020-2025 ва суръатбахшии табдилдиҳии бонкҳои тиҷоратӣ бо мақсади баландбардоштани ҳиссаи бахши хусусӣ аз 15% то 60%-ро дар видеоконфронс баргузор намуд. то ба ҳолати 1 декабри соли 2019 дар Ӯзбекистон 30 бонк фаъолият мекард. 13 он бо шарикии ҳиссаи давлат ва 17 адади дигари бонкҳои хусусӣ мебошанд ки ҳиссаи бонкҳои давлатӣ дар дороиҳо ва сармояҳои умумӣ дар Ӯзбекистон 86%-ро ташкил медиҳад. хабарҳои рӯзро шумо мустақиман мешунавед ва назаре ба Ӯзбекистон мекунем. аз Ӯзбекистон ба Украина мекунем. ҳукумати Украина дар ҷаласаи имрӯза меморандуми ҳамкорӣ бо Русияро дар мубориза бо терроризм қатъ кард. дар ин бора хабаргузории ТАСС менависад. ҷониби Украина изҳори итминон кард ки рад шудани меморандум ки моҳи июли соли 2012 дар Ялта ба имзо расонида шудааст, заминаи иловагии ҳуқуқӣ ва сиёсиро барои ҳимояи манфиатҳои миллии Украина фароҳам меорад. қаблан муовини вазири корҳои хориҷии Украина Василий Бондар гуфта буд ки ҷониби Украина созишномаҳои дуҷонибаро бо Русия баррасӣ карда истодааст ва мехоҳад танҳо ҳадди аққали заруриро барои ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандон боқӣ гузорад. ба гуфтаи вай аз 453 созишномаҳои дуҷонибаи қаблан имзо шуда то моҳи июни соли 2020 300 тоаш боқӣ мондаанд. тафсили хабарҳои рӯзро шумо мустақиман мешунавед. аз Украина ба Бразилия меравем. президенти Бразилия Ҷоир Болсонало дар мусоҳибаи телевизионӣ дар бораи вазъи саломатии худ сухан гуфта эълон кард ки натиҷаҳои санҷиши коронавирусаш мусбат баромадааст. як рӯз пеш Ҷаир Болсонало санҷиши 4-уми гирифторӣ ба COVID-19-ро гузаронид. нишонаҳои афзоянда аз ҷумла табларзаи баланд дар бадани президенти Бразилия эҳсос карда шудааст. тавре ки BBC қайд мекунад, Ҷоир Болсонало борҳо тарсу ҳаросро дар бораи пайдоиши коронавирус ошкоро рад карда изҳор намудааст ки аз сирояти коронавирус наметарсад ва инчунин аз ҳокимони минтақаҳо даъват кард ки чораҳои маҳдудкунандаро сабук кунанд ки ба гуфтаи ӯ ба иқтисодиёти Бразилия зиёни калон расонидааст. бо вуҷуди афзоиши шумораи қурбониён ва сироятшудагон, президент Ҷоир Болсонало тасдиқ кард ки чораҳои карантинии минтақавиро сабуктар кунанд. Ҷоир Болсонало матбуотро дар панд кардани ваҳм дар байни сокинони Бразилия айбдор кард. бар сари обхезӣ дар ҷопон 52 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҳалокат расидаанд. мақомоти кишвари ҷопон эълон доштаанд ки бештар аз 10 нафари дигар то ба ҳол дар рӯйхати бенишон гаштагон қарор доранд ва сарнавишти онҳо хабаре нест. дар минтақаҳои Фукуока, Саага ва Накасаки ҳолати хатарноки ҷиддӣ эълон шудааст. вилоятҳои мазкур дар қисмати ҷанубии ғарбии ҷопон ҷойгиранд. хадамоти ҳолатҳои изтирории ҷопон аз ҳолатҳои эҳтимолии обхезӣ вазири обмондани манзилҳои иқоматии сокинон ҳушдор медиҳад, зеро ҳавошиносон боришоти боронро то чанд рӯзи дигар дар баъзе аз минтақаҳои ҷопон пешгӯӣ мекунанд. дар айни замон дар 8 минтақаи ҷопон бино ба обхезиҳо ҳолати фавқулода ҷорӣ карда шудааст. ба сокинони бахше аз шаҳру ноҳияҳо тавсия доданд ки муваққатан бехатар раванд. танҳо дар вилоятҳои Ихиме ва
تقریبا 350,000 نفر ساکنان محلی را به جایهای بی‌خوف انتقال دادند. سروزیر ژاپن سینزو آبه به محل حادثه طبیعی 10,000 سربازان را جهت یاری به آفت زدگان فرستاده است. طول بیش از 10 دقیقه مهمترین تفصیلات این ساعت تاجیکستان و جهان را شما مستقیما روی موج رادیوی موجر شنیدید. سلامت باشید.